سلام نه نه خریدارشان رفتم چین دو من خونه همسایه سهار قطی دزی ای خونه همسایه سیو دزی دادی لافروز دزی میگم چون میگن هیچ کنیست همسایه مرستی و کرونا ویروس شده بود سول وفات کرده بود دیگه رفتن ایجا رفتن هم یه شوخی درختش خانه ما در آمده گی ای رهچه که سنی پایان میره همون شوخی سیویده بیون میچینن من میگم ندازه او چه در خانه ما میگن رامونالی میگه ای سنی ما آمده گی ای ما شیده گی رفته گی سنی و ای ما انگور رفته ما رفته گی و ما خوردن سه و طرف ما من میخریم و یا انگور رفته بده یا میگم یا انگوری ما رو میخورد ما سیوی رو بخریم او ویدیو دا گفته بودم که دیلافروز سیو چی میخری گفت میدزیم نمی سیوی دزی на завтрак уже компот когда стоит هر قطعی دیلافروز اولوچا چیندک آورد شوشیا داختی компот دیلافروز نصیب تیار میشود тамошобина вақте одамон бекор мешаванд саг мешаванд интересно вали мара ки ба шампуни ки ира шушта бошам бо ба шонаи саршонакини ки шампуни чӣ қати шуште фери қати собуни сиёҳ не сага ки мешу хеле саги кучагира домашний майдаҳак боша бушу иш қапидаша ушуштесташ тағораи чиро овардия краска кини сатили мусри баня бо истодай девони бедакумем биргум пародистиш сак боша бо истодай девона нагрех сарша намеш бебай фақат та намешве чива шушта умидрамада меода на фамилия меше не обо ҷушай бекорита бекори называется бос бекори ха саша чӣ як танол шуште танол чия кайка канал тамошобино иҷада маъракаи овчачинӣ рафтеста семейни фарумаз исфанди маша ҳама болои дарахт баромада главнокомандующиён раҳмоналиро компот мекардиам мекунанд ман нестум ман уже рафтестам хайкунӣ нохи ишко айҷам вале ишко мечиндагио бо ина ози меғалтаи ина равшу омад равшучам ку як дона бутед тиришай намефурам холдураву ачом Onam ura marabte. Dil? Ku. Anam rabte ispan. Komisiyo toftesta. Ravşu? Çıkıdari. Ha? Ина подписчико бос бади обузи. Бос. Барсик. Эй. Пиш. خوش نمی‌تونیم سر شدهش برداره بدی اوبوزی چخه اینجا ساق نمی‌کنیم داشتم نازنم بابا тамошобинон салом алейкум имрӯз 1 июнай масар қати дахонаи чам озе чимчиқорам даиҷа беҳанд бисёрам аиҷа дарахту бисёрам ва масар қати кофе булочка гирифтам ҳама хован соат 6 медоне чӣ шидай короче духтаро динама гаштаистам чӣ хеле ба орзу гирифтам ака қарзора тамом кардистам хурсанд ки ма свободна шудистам абечи занг намезанам чам тар мегаем
خاصیت چیکار کردید چیکار باید تنجی هم خالی والنوات سکرده گاوده است میگم تنجی چیکار باید میگم چه تنجی تو قرض گرفته ملیسا به سرمون اومده من فکر دارم از من پس گذاشتم بوده که خودم خودم ای که قرض دارم فروج بی озюжи ма қарз якас дукас қарз дордум якташа додаги миятагаш чиста зана ки хонашина караш блогер нюнуш буд ки барои масалан 5000 рубле ягон ариза нависта боша мегум хай чӣ шида боша ҳамаги ман қарзи калон доштум 10000 рубле 5000 рубле 10000 додум ҳамин рӯз ва 5000 рубле худо мегум чӣ боша کی باشه چیه میگم ملیسا اینا گاوزا خواهد دادم تلفن میگیرم جان السلام علیکم از رایوساتی کوفتکو های جینوی کیمچی بالا کاروچی یارو و خاصیت ها نسبت شما عریضه شده گفت ما گفتم خیلی عریضه شما سال 2017 $3000 ای شهروند کاروچی Шарипов Мирзо ба фикрам Мирзош точно фамилияш перепутать накарда бош магар қарз гирифтагин хайрон чӣ соли чанд соли 2017 ман гуфтам ки ман соли 2017 дар тоҷикистонам чӣ қарз гирифтам бахле намедонам пагаха короче биен убоб любимое место ямаштага то барои проблема анура мара убоб фарод карда будан бо инаи проблема қати короче бама хайрон шидам да фикр дорум абу ҷамшеда навистам ҷамшед ман соли 2017 набудам чихе ман қарз короче чӣ кардам қарз дошидам қарз гирифтам $3000 бо қасолдаё ёдам нарасида ҳамин сол расида баъд короче ҷамшед гуфт ягон недоразумение мумкин хай бояд через шинос короче биромадам шинос бо хай алоқа кардам гаштара кардам дадам гуфтам ки проблема иштаги ай телефон шудаги гуфтанд фага мери мепурсанд та баъд бугу гуфтанд ки проблема серьёзна нест ягон недоразумение шудаги ана кози ман саати 6 хистам кофе ма қатъи мехӯрам соати 9 раёсати кофтковҳои ҷинӯӣ мерам ва шумода ба мекунам ки чӣ гап шида буда ки мара уҷо файрод кардистиям но точно духтаро ма $3000 қарз гирифтагӣ нестам бовар кунед бо соли 2017 ма дар тоҷикистон будагӣ нестам подписчико салом алейкум я буду дига ва хеле ки гуфтум ирӯз 1 июна ма шуморо саҳар қатъи гуфтум ки ма гӯё $3000 қарз додам хулоса ма дӯстони азиз рафтам амон уир филиали убобай ё шефи убобай короче рафтам дар оҷои чӣ масъала буда бозам ҳамин масъалаи фиребгар дурӯғгӯ мавзуна масъалаи фиребгарӣ дурӯғгӯӣ носирова мавзуна аллакай мо намунасабша хуб медонем ва мо дар оҷа хай қатъима суҳбат кардем ки хай короче ана чи ҳамаи одама шумо шаъну шарафша паст карден хеле гапҳо гуфтанд гарчанде ман шаъну шарафи ӯро паст накардам ман чизе ки дар оиди дурӯғгӯиш гуфтам мисол дар бораи ҳаёти шахсиш гап назада будам дар бораи муносибатҳои маҳрамонааш гап назада будам танҳо дар бораи дурӯғгӯӣ фиребгариш ман нақл карда будам ки мақсад дигаро ҳам шумо ҳам хабардор шавед ки ҳама хел фиребгар ҳама хел дурӯғгӯ ҳаст дар дунё шояд ки имрӯз моро фиреб кард пага шуморо фиреб кунад фиребгара дар симои ӯ мо як фиребгари дурӯғгӯро дидем да баъд хай ҳам процедураи обични баёнот ҳам хеле коро хай тафтишот муайян мекунад баъд давомша мефаҳмем хулоса рӯз ҳам хеле ним рӯз дар ҳаму идораи пулис бигем гузаштак баъдам духтаро чӣ шид қиссаи анораро оли мо охир шад баъд се равно бо видеои алоҳида мекунем да ҳамаи моҷороҳо тамом шавад барое ки як ҷода мо баёнот додем масалан боби пеш танкада бо ина пеш алиф сармояда ана бо мумкин бо ягон ҷои дига боша ба ҳамин хотир ин сериал шид ҳамаш ҷанбаст шавад дӯстони азиз ман наметавонам ки вақти тафтишот рафтеса ягон чи дальше тамошобино чӣ шид дальше чали ки медуме қарзо ки халос шудем айфаберлик ана хеле чӣ гирифтем миче амалажӯиши крем для шеи и декольте духтаро ин барои 40 сола болоҳо дустур айда ина мо мисол
барое ки рӯтона вақте крем мекунед, рӯтона хушрӯне ки гардантон шуморо падвадид мекунад, беҳад безеба. Ё ки даст уже баъди синни сол рафтан аллакай нишон метиҳад ки пӯст дигаха мешавад, хеле ҷинҷак. Гарданам нами хеле ҷои нозукае. Барои ми айнами ма гирифтам. Диден? Баъде ки истифода барем ба ма шумода эффектшам мегӯм. Фаҳмиден? Корректирует возрастные изменения, интенсивно питает и восстанавливает кожу шеи и декольте. Короче, ира истифода бурдан дар кор. Озу мебинем ки ич хеле боша. дар нимаи дуюми рӯз мо қарзи дуюм нафарам додем, дӯстони азиз. ва бигем ки официально ай қарзо халос шудем. Ягон банк мо қарздор нестем, худо ба шукр. ба фикрам ки дига ягон кас қарздор нестем. гарчанди одамо қарзошона додем, меган барои мекард, ма гуфтем шумо хеле одаме пока ҳаст бигирен. нигоҳ кунед, инам хеле будайда. хай мекушом истифода мебарем, бо мебинем ки чие. дальше анай хеле қаламак. озу ман мира кушом чи хеле қаламак бошаи. И кистичка дорад духтаро даисын. Даисы чи и маҳкама визаят меяд. дар хонаи мо бинед чӣ куш кардем белые розы. И қалам дӯстон ман намедонам 30 чанд сомонай. У крем коғазош буд креми солнцезащитный 45 сомон, 47 сомон омолаживающий. анаи қалам боша 35 сомон. яке қалам дӯсто кушода нишинисе ки ма шуморо нишон чимира. ай куҷош кушои макаку наметонам. неужели барои корча овардан дар кор боша? нигоҳ кунем чиқел қалам инҷаш кисточка дора. барои ами помадаро хушрӯ кардан инҷаш кисточка дора. аҷибот заряд мемра. як рӯз ман дар хона набудем, дар хонаи чиам будем, барои бо пушида ма хона наомадам. гуфтам ки би саҳар барам чӣ гапай. дальше инам хеле қалам. цветча духтаро ростига ма просто айчи гирифтам. чӣ хеле боша? ай каталог не нормальный цвети нормальные. инами қалама короче гирифтам. баъдан инаи крема дӯстони азиз. лето қати витаминош. то и крем омад ростига бужел сиёҳ шудем, худмон сиёҳем. тамом, инами қа чиз. як чиз дига гирифтагием и чӣ мегаша? корректирующий белье, короче. тамом, дига ҳечи нагирифтем. баъд дӯстони азиз ма шуморо мегӯям, вақте ки қарзо мо халос шудем, мо уже метонем натарсида барои худмон дастход кунем чизе хоҳем. ма чӣ харидам? ами духира ма чанд бор дида будам. ана девушка на Кипре, чия номош амия, короче ай серия, инами ланвин, инами серия. И ҳозир медонед чанд миллилитрай? 30 миллилитр. на короче ма ира дида будам пробникша. вақте ки манижа харид, як духои зур харид, ба ҳамин пробники амира мара падарка кардам. ҳама хубуш маъқул шуд. ба гуфтем и чанд сомон духои? 800 чанд сомон. қаси як гелиш. ба чанд вақте магазин дига рафтем, мондем 470 сомон. ба короче ма ай қарзо ки биромадам, ҳамин духира харидам 470 сомон нархаш. майда чака коробкааш духтаро дута алам хеле коробка буд. алам қабдакда анамиқа ғалсишам анамиқа ай друж анами майда чак биромад.
پول رمضان نمیدونه خیرت ولوگی مرا تماشا نمیکنه تا خاص بکفه هم خانگی буш ба маза ира по праздникам шапидан дар Курдистони азиз на особые мероприятия тамом намка чизаш мода нишон додани будум як рӯз дар хона набудум хонам хати шинае ки кӯдакон нестанд тамошобинома як рӯз дар хонаи чам будум ирӯз омадем хати кӯдак чудак инҷа бурак авқот кадай дар сковородка лави даҳани сковородкада набудани мо 2 рӯз набудем лави даҳани плитара мебинӣ якта товту як плита вообще нест куҷо шидаи ҳамамса короче нам хеле кору бордаиҷа ҷои авқотхӯрӣ бо кухни не калидор шуда калидор авқотхӯрдистем анамта дӯстони азиз